Ассаляму алейкум ва рахматуллоҳ. Бародарон аҳлислом, бародари ҷун, як лаҳза навора нагзарон. Бароят як навори беҳтарин кара нишон медиҳем. Алҳамдулиллаҳ, мо имрӯз қарор дорем яке аз беҳтарин масҷидҳое ки тӯли 3 сол аст тамоми мардуми рӯи дунё дар ин масҷид ҳиссагузорӣ мекунанд ва тӯли 3 сол аст мардум рафти кора тамошо карда рафтасиянд. Алҳамдулиллаҳ, мо бениҳоят шукргузорем ки дар ин масҷиди мо тамоми мардуми рӯи дунё эҳсон доранд, хайр доранд, моро дастгирӣ доранд. аллоҳ ба онҳоро дастгирӣ кунад. хоб бародарон аҳли ислом, бисёр бародар пурсидан барои чӣ навор накардасе бародар як масҷид нишон те кораи шидагӣ бошад, чӣ корош мондагӣ. Алҳамдулиллаҳ, мо имрӯз қарор дорем дар ин масҷиди тоҷималли шод. имрӯз санаи 10 сентябр 2025 сол мо омадем, хостем як навори кӯтах кунем ки барое ки мусофирон тӯли 3 сол аст ин масҷидро дида омаданд, бо мехоҳанд ки ай навигариҳои масҷид бохабар шаванд. беинтизора мешинанд ки бародари мо кай навор мекашем, мо масҷида медидошем гуфта поиста местанд. алҳамдулиллаҳ, бошен дар куҷое бошен. хоб масҷиди мо ҳар вақта гуфта будем, бозам мегем, дар наш корош аллакай буд шидагие, фақат тиёплиполш мондагие. ҳаракати тиёплипол насем бародаро усо омаданд, ба наздики тиёплиполшам сар мекунем. кораи фасадои берна мо алҳамдулиллаҳ сокуле падма назар ҳастем, ба наздики фасади берна усо корша сар мекунанд. баъд атрофҳои масҷид мондагие, ҳар вақта гуфтем иншааллоҳ ба наздики умед дорем ки дар ин масҷид медорем як 2 ракат намоз мехонем, шукрона мекунем ки аллоҳи меҳрубон тӯли 3 сол аст дар ин масҷид мо хизмат кардем, моро расондааст. бениҳоят мо шукргузор бошем ки як хонаи аллоҳе ки ай нол барпо кардем ба ёрии аллоҳ, ёрии шумо бародарони аҳли ислом. дар куҷое бошен, дар паноҳи аллоҳ бошед.